ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо бошад наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни миёнаи UFC Шон Стрикланд оиди муҳориба зидди ҷангуари бебохт Ҳамзат Чимаев фикрашро баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ягона чизе ки дар Чимаев ба ман писанд аст, ин аст ки ӯ муҳорибаҳоро хуб фурӯхта метавонад. бо сабаби номаълум ӯ ба одамон сахт писанд аст ё писанд нест, намедонам, аммо барои ман ӯ чиптаи хеле калон аст. одамон пул медиҳанд ки муҳорибаи ӯро тамошо кунанд, лекин ӯ барои ин муҳориба сазовор нест. ҳамзат муҳорибаи унвониро сазовор нест, лекин мо дар ҳамин ҷоем, барои ҳамин ӯро ба ман диҳен. ман бо ӯ 5 раунд меҷангум, дар ҳоле ки ӯ ин чизро сазовор нест. ӯ бо як азоб дар муҳориба зидди ҷангуари вазни ним миёна ғолиб шуд, ки Усман дар 10 рӯз ба ин муҳориба баромад, гуфтааст Стрикланд. ва дӯстон, Ҳамзат Чимаев беҷавоб намонд ва дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: Шон Стрикланд, ту дар навбатӣ, хавотир нашав, ту медонӣ ки чӣ гуна зуд ман туро шикаст дода метавонам, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, аз рӯи овозаҳо UFC ният доранд ки ин муҳорибаро ташкил кунанд. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. Ҳамзат Чимаев имрӯз дар рейтинги вазни миёна пайдо шуд. ана Ислам Махачев бошад дар рейтинги беҳтарин ҷангуар новобаста аз вазн аз ҷои сеюм ба ҷои дуюм баромад ва ӯ ҳоло ҳам натавонист ки ҷои якумро ишғол кунад. ҳоло ҳам дар ҷои якуми рейтинги панд чемпиони UFC дар вазни вазнин Ҷон Ҷонс аст. ва Ислам оиди ин тағйироти рейтинг чунин суханҳо гуфт: ман аллакай дар пресс-конференсия гуфта будам, ман ростӣ намедонам ки ин рейтингро кӣ ҷобаҷо мекунад ва барои чӣ ин корро мекунад, чунки ман якум рақами пандро шикаст додам ва маро дар ҷои аввал намонданд ва ҳозир барои чӣ маро намонданд ягон ҷои ҳайроншавӣ нест. шояд барои онҳо якум рақам будани Ҷонс фоида меорад. ӯ ба наздикӣ муҳориба дорад ва шояд ки UFC ин муҳорибаро пеш бурдан мехоҳанд. ман намедонам ки чӣ гуна бояд якум рақам шавӣ. вақте ки ту якум рақамро шикаст медиҳӣ, туро дар ҷои ӯ намемонанд. пас чӣ гуна ин корро кардан дар кор? ман ростӣ намедонам, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат якум маротиба вақте ки Ислам Волкро шикаст дод, Волкановский якум рақами рейтинг буд, аммо Исламро дар ҷои ӯ намонданд. ҳозир вақте ки Ислам Волкро шикаст дод, Волк дар ҷои дуюм буд ва мо бояд ба назар гирем ки Ислам чӣ гуна дуюм рақамро шикаст дод ва фикр мекунем ки ӯ сазовори якум рақами рейтинги панд аст. аммо маълум нест ки барои чӣ ташкилот ӯро якум рақами рейтинги панд мондан намехоҳанд. ба фикри худи шумо дӯстон, сабаб дар чист? рақиби пешинаи Муҳаммад Наимов Натаниэл Вуд норозигии худро оиди муҳориба ва оиди Муҳаммад баён кард. ӯ як порчаи муҳорибаро монда чунин суханҳо навишт: акнун вақте ки худи ман ин чизро дидам, пас худро хеле ғамгин ҳис мекунам ки гирифтори фиреб шудам. ӯ бо дасти чапи худ дастпӯшакҳои маро аз дарун қапид ва ин кор дар 10 сонияи муҳими муҳориба рух дод. 2 маротиба зарба берун аз қоидаҳои ММА зад, сеткаи октагонро қапид ва баъд боз ин кор, навиштааст Вуд. ва ҳамин гуна дӯстон, ӯ норозигии худро баён карда истодааст ки довар бояд аз Муҳаммад бал кам мекард. аммо чӣ гуна ки мегӯянд ғолибшудагонро танқид намекунанд. Вуд бояд рафта тамринҳои худро сахт кунад, на ин ки баъди муҳориба баҳона кобад. ана худи Муҳаммад Наимов бошад, пас ният дорад ки бо ҷангаварони топ 15 ҷангад ва ӯ чанд соат пеш дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта, навишт ки муҳорибаи навбатӣ бо топ 15 иншааллоҳ. ва дӯстон, умедвор мешавем ки UFC ба Муҳаммад ягон рақиб аз топ 15 медиҳанд. мо бошад дар ҳамин ҷо навори худро ба анҷом мерасонем. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.